ассалому алайкум бародарои азиз, созин хубен, саломатиётон хубай. Ҳама каса як бор дига хуш омадем ба канали Мошини Савдо бародаро. Дар навори имрӯза мо мисли ҳар вақта 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас бародар. Навора то охира тамошо кун, дастгирии моро фаромӯш накун ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо бародаро, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебирояд ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ва бародаро ва барое ки моро бовар мекунед, навори моро тамошо мекунед бародаро. Зинда ва сарбаланд бошен ҳамеша ва мо гапа зиёд намекунем ва мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл, 158 сомони тоҷикӣ. Навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем бародаро. Як мошини фурӯши мо ҳаст. Hyundai Sonata соли барориш 2011 сол. Кузофи седан, ранг боша серебристи. Объем мотор бошад DV0, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка автомат. Мошин ҳолаташ хубай мега, кондитсионер кор мекунад, ҳуҷҷатҳои соломат дорад, балонош нормалия, задагӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад. Қарор дорам мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфтаеста 78 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 491 000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунем. Марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти иловагира аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ ҳаст. Opel Astra F соли барориш 1997, кузофи универсал, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ надорад, гуфтай срочна фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар нависондагӣ нестай дӯстон. Қарор дорад мошини мо дар шаҳри Бухтар ва нархша боша гуфтаеста 30 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 189 000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтай арзонам мешавад. Алиширам ҳастай, вариантҳо боша пешниҳод кунед. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯши мо ҳаст. Opel Vectra A соли барориш 1992, кузофи седан, ранг боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гуфтай фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай дӯстон. қарор дорад мошин дар шаҳристон ва нархша боша гуфтаеста 13 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 81 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед ва лайкгузориро бародаро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. чорум мошини фурӯши мо ҳаст. Hyundai Tiburon соли барориш 2003 сол. Кузофи седан, ранг боша серебристи. объем мотор бошад DV4, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин 100% гуфтай камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай ба и бародар. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро ба нархша боша гуфтаеста 32 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 201 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзона мекунем. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯши мо ҳаст. Opel Astra F соли барориш 1997, кузофи хетчбек, ранг боша сабз, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мотор кадагим нав гуфтай, губкава, 4 баллони нав, видеорегистратор, задни камера, сабвуфер, чихолҳои нав, хадавоишам душӣ, документош қатъи тонировкаш 1 моҳи дига мондагӣ гуфтай 700 сомон гуфтай расхол дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Ваҳдат бародаро ва нархша боша гуфтаеста 32 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 201 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзона мекунем. алишам мешавад, вариантҳо боша пешниҳод кунед. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ ҳаст. Opel Astra F соли барориш 1994, кузофи седан, ранг боша сурх, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика.
мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш, мотор расход надорад, масъала вообще намехӯрад, срочно сум дар кора мефурӯшам. Қарор дорад мошини мо дар шаҳри Норак бародарон, нақша боша гуфтеса 28 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 176 000 рубл. бо харидори конкретна боша гуфта арзонам мекунам. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхеди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2114 соли барориш 2011 сол. кузуфи хетчбек, ранг боша сафед, мотори 1.7 сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега документош 1 сола ҳастай, танировка то моҳи феврала ҳастай, 4 баллони 80% дора, фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро ва нақша боша гуфтеса 31 500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 198 000 рубл бародаро. харидори аниқ боша гуфта бо арзонам мекунем. чӣ хеле ки дар расм мебинед ҳолати мошина бародаро хубай. марҳамат барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара айхеди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро BMW 5 Serie S соли барориш 1997, кузуфи седан, ранг боша серебристи, абъём мотор боша 2.0 сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин гуфта кондитсионераш кор мекунад, баллонои пешаш дташнавай, қафош 70%, ягон айб надорад, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ҳуҷҷатош тамом шудагиай, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Қумсангир бародаро, нақша боша гуфтеса 34 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 214 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзонам мекунем. марҳамат барои маълумоти иловагира дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештараи хеди соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро ВАЗ 2106 соли барориш 1991, кузуфи седан, ранг боша сафед, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин гуфта ягон камбудӣ надорад, сидениёи BMW задагиай, мотор 4x4i нива задагиай, ҳуҷҷатош буд шудагиай, 4 баллони пачкаи дига дора, коробка 5 корсай, камбудӣ нестай, фақат мошина мешини ҳай мекунӣ, дард надора. мошин гуфта қарор дора мошини мо бародаро дар шаҳри Кӯлоб, нақша боша гуфтеса 25 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 157 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзонам мекунам. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯши мо ҳаст Audi A4 соли барориш 1999, кузуфи седан, ранг боша сиёҳ, абъём мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ надорад, кондитсионер, сентрзамок, абакреф сидениё. хулоса мошина фақат мешини ҳай мекунӣ гуфтай. қарор дора мошини мо дар шаҳри Бохтар бародаро ва нақша боша гуфтеса 35 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 220 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунем. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара айхеди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 11 Opel Zafira соли барориш 2000 сол, кузуфи минивен, ранг боша серебристӣ, абъём мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега камбудӣ надора, фақат мешини ҳайш мекунӣ, фавран мефурӯшем гуфтай сум дар кора. қарор дора мошини мо дар шаҳри Нав бародаро, нақша боша гуфтестай 50 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 315 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхеди соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши мо ҳаст бародаро Opel Astra F соли барориш 1994 дар кузуфи хетчбек, абъём мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати миёна
қарор гирифта камтар расходро 2 сол шида мошин ховай хидм уфтад дар Россияем ба ҳамин сабаб мефурӯшу мошина қарор дора мошини мо дар шаҳри Бухтар бародаро нархша боша гуфтесаи бародар 16 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 100 000 рубл харидори аниқ боша гуфта бо арзонам мекунем маслиҳат мекунем. марҳамат бародаро барои маълумоти иловагиро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мераса. раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. зиндаву сарбаланд бошем бародаро ҳамеша ва мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба навъи мошинои фурӯшӣ дорем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. то навори оянда худтонро эҳтиёт кунед дар ҳар куҷое бошед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.